ин ҷавони 33 сола чанд рӯз пеш аз ноҳияи Рашт ба Душанбе омад, вале сафари ӯ ба пойтахт на барои тафреҳ, балки барои кор дар яке аз кишварҳои Аврупост. ин аввалин сафари Талабшоҳ Ханипови 33 сола ба як кишвари Аврупо аст. аммо на барои сайр, балки ҳамчун муҳоҷир барои кор сафар дорад. бо вуҷуди ин, Талабшоҳ хеле хурсанд аст, ки ин кор ба ӯ амалӣ шудааст. корхонае ки ман барои кор ба он ҷо муроҷиат кардам, номаш Blair Ras мебошад ва ширкати логистикӣ аст, ки метавонанд танҳо дар он ҷо шофёрҳо, кадоме ки шофёр бошад, муроҷиат намояд. ман ба ин корхона бе миёнарав масалан муроҷиат кардам. ман аз касе кӯмак нахостам. масалан рӯзе ҳастанд ширкатҳое ки миёнаравӣ мекунанд, аз нодонии баъзе бародарҳо истифода мебаранд, пулҳояшонро мегиранд. пеш аз ин Талабшоҳ барои кор ба Русия мерафт. ҳоло барои ӯ дар Русия кор ва даромади хуб пайдо кардан мушкил шудааст. баъди давутозҳои зиёд, акнун роҳи Аврупо барояш боз шуд. вақте ки ман дар он ҷо ҳамчун сохтмончиам кор кардам, муддати 1 сол ман зиёд кор накардам ва хеле азоби бисёр каштем дар он ҷо. то ҳол хеле ки мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳам мебинем, раванди муҳоҷират дар давлати Русия хеле мушкил аст ва мушкил шуда истодааст. телеграма бисёри бачаҳои мо масалан ҳозир дӯстони Талабшоҳ барои роҳ ёфтан ба Аврупо ба ӯ кӯмак карданд. ҳоло қарор аст ба Литва равад ва бо дӯстонаш дар он ҷо кор кунад. ӯ рахти сафар бастааст, то зиндагии худ ва хонаводаашро беҳтар кунад. ҳар кас агар кадом нафаре ки забони русиро бидонад, телефонро хуб истифода бурда тавонад, метавонад дар интернет дохил шуда, яъне сайтҳое ки масалан дар он ҷо шофёр ба онҳо бисёр лозим аст, номи калонтарин ширкаташ Гиртека аст, масалан Хоб Транс аст ва Blair Ras аст. метавонед ба ҳаминҳо дар сайти Хром бо телефонатон дар сайти Хром даромада номи ҳамин ширкатҳоро нависед ва дар он ҷо ҳам номери телефонашонро ҳам мебарояд. гӯед ки ман масалан шофёр ҳастам, ман ҳам метавонам масалан фура ронда ҳуҷҷати ронандагӣ дорам. нафароне ки таҷрибаи кор дар Аврупоро доранд мегӯянд муҳоҷират ба Аврупо ҳоло чандон мушкил нест, агар корҷӯён ба доми қалобон нафтанд. солҳо боз Илҳом Маликов дар Аврупо ронандаи мошини боркаш аст. бо даҳҳо ширкатҳои логистикӣ шартнома дорад. ӯ аз тариқи шабакаҳои иҷтимоӣ ба ҳамватанони корҷӯяш машваратҳои ройгон медиҳад. ман то 45 000 сомон бародаро аз кадом организовот будааст дода ба ҳамин ҷо меомадем. то ҳол ин кор вуҷуд дорад. ҳаминро аз парвардигор умед дорам ки ҳаминро агар шумо дастгирӣ кунеду дар тамоми ҷо ҳаминро фаҳмонед ки эй бародарои тоҷик, омадан ба Аврупо умуман бепул аст. ҳамин процедураш иншоаллоҳ ман ҷо бо ширкатҳо шартнома кардам, дастгирӣ мекунам, лекин талабот донистани манами тахографи мошин ва ҳай карда донистани мошинҳои боркаши фура чанд ҷо онҷа бародарҳоро ташкил кардем. ассалому алайкум. ба гуфтаи Илҳом Маликов, ҳоло фақат дар Литва тақрибан 8000 тоҷикистонӣ ба сар мебаранд, ки аксари онҳо бо мошинҳои борбар ва боркашонӣ машғуланд. тибқи гузориши Маркази тадқиқоти масъалаҳои амнияти Аврупо, як созмони ҳолландӣ, сабаби асосии рӯ овардани корфармои кишварҳои Балтик ва кишварҳои пасошӯравӣ ба вижа Осиёи марказӣ кам будани даромади сокинони ин кишварҳо будааст. сокинони кишварҳои Литва, Латвия ва Эстония бошад барои кору даромади беҳтар ба муҳоҷирати меҳнатӣ ба кишварҳои сарватмандтари Аврупо мераванд. феълан кишварҳои Балтик ба қувваи кории бештар ниёз доранд. яке аз соҳаҳое ки бештар ниёз ба нерӯи корӣ дорад, бахши интиқоли молу коло будааст. ширкатҳои зиёд дар ин кишварҳо дар сомонаҳои худ эълон медиҳанд ва довталабони зиёдеро аз кишварҳои пасошӯравӣ ба кор ҷалб мекунанд. дар миёни онҳо корҷӯёни тоҷик ҳам кам нестанд.